аз самими қалб тамоми мардуми тоҷик ва тоҷикистони азиза ба рӯзи иди саиди фитр табрик мегӯм ва аз даргоҳи аллоҳи нозанин хоҳони он ҳастам, талаби онро дорам ки тоату ибодатҳову рӯзаву намозе ки дар ин моҳи шарифи рамазон мову шумо анҷом додем, аллоҳ ба даргоҳаш қабул гардонад. ва он нафароне ки ин лаҳзаҳо моро тамошо карда истодаин, аз шумо низ хоҳиш мекунам барои иними акатон дуогӯ бошен, дар намозтон, дар намози ид, баъд аз намози ид дуогӯ бошен. ва мо низ ҳатман барои тамоми мардуми тоҷикистон ва барои тамоми апаву хоҳару акаву додарои ғарибе ки дар мулки ғарибиҳо қарор доранд ва моро тамошо мекунанд, дуо мекунем иншааллоҳ. ҳамин видеои ман хоҳ дар инстаграм, хоҳ дар ютуб, хоҳ дар тикток, хоҳ дар телеграм, дар ки ҷое ки бурояд,